салом дӯстону мухлисони ҳамешагии барселона ва канали барса tg. фазои интернетиро сару садоҳои харида шудани мбаппе аз ҷониби барселона пур кардааст. маълум нест ки охири ин кор чӣ мешавад, вале парижиҳо аниқ ки мақсадҳои худро бо истифода аз номи барселона амалӣ кардан мехоҳанд. номи барса муқобили кӣ истифода мешавад? бале, дуруст фикр кардед ки муқобили реал мадрид. трансфери Арда Гюлерро ба ёд доред? барса ки даст ба табақе равон кунад, реал мадрид он хӯрокро бо табақаш ба даҳон меандозад. ин ва дигар хабарҳои дастаи барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш хоҳем кард. барои дастгирӣ аз канал лутфан лайк зери ин навор гузошта ҳатман ки обуна шавед. барои дастгириатон сипосгузорем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дастаи Марсел мехоҳад аз Барса ҳимоятгарон Лангле ё Гарсияро харидорӣ кунад. Клеманро бо сабаби маоши зиёдаш имзо кардан душвор аст ва Барса барои ӯ 15 миллион евро талаб карда истодааст. Марсел мехоҳад бо яке аз ин ҳимоятгарони Барселона хати ҳимояи худро тақвият диҳад. тавре ки Диарио Спорт хабар медиҳад, клуби фаронсавӣ бо нилнориҳо тамос гирифтааст то аз хариди Эрик Гарсия ё Клеман Лангле мувофиқа кунад. дар айни замон ҷалби Лангле махсусан аз сабаби маоши баланд доштараш душвор хоҳад буд. вай ба эҳтимоли зиёд розӣ нест ки онро коҳиш диҳад, зеро ӯ як қатор пешниҳодҳои беҳтар дорад ки эҳтимолан ба премер-лигаи Англия бармегардад. барои Лангле Барселона мехоҳад 15 миллион евро ба даст орад. дар мавриди Гарсия на танҳо гузариш ба таври доимӣ, балки иҷора низ имконпазир аст. бо вуҷуди ин, ҳимоятгари испанӣ дар даста боқӣ монданро афзалтар медонад. рости гап нафаҳмидем ки ӯ бо буданаш ба Барса кӯмак мекунад ё ба рақибон. дастаи PSG овозаҳо дар бораи таваҷҷӯҳи дастаҳо ба Килиан Мбаппе паҳн мекунад ки барои ба саросимагӣ роҳ додани Реал Мадрид истифода шуда истодааст. ба гуфтаи рӯзноманигор Ромен Бедук, PSG пешниҳоди Реалро интизор аст. дастаи фаронсавӣ хастан дар бораи таваҷҷӯҳи дастаҳои гуногун ба форвард маълумот паҳн мекунад, то мадридиҳоро маҷбур кунад ки ҳарчи зудтар пешниҳод ба Мбаппе кунанд ки роҳбарияти парижиёнро қонеъ кунад. қаблан аз ҷумла аз таваҷҷӯҳи Ал-Ҳилол ва Барселона ба Мбаппе хабар дода шуда буд. дар навбати худ Реал ният надорад ки бевосита бо Мбаппе ва атрофиёни ӯ гуфтушунид кунад. мадридиҳо дигар ба ҳамлагар бо сабаби ноком шудани трансфер дар тобистони соли 2022 эътимод надоранд. тобистони соли оянда низ Реал ният надорад ки бо атрофиёни Килиан мустақиман гуфтушунид кунад. ёдовар мешавем ки PSG омода аст ки ин тобистон Мбапперо фурӯшад, то аз трансфери ройгони ӯ дар соли 2024 канорагирӣ кунад, зеро ҳамлагар аз тамдиди шартнома саркашӣ мекунад. чӣ хеле ки маълум шуд, Килиан бо дастаи худ ба тури тобистонаи ҷопон нарафтааст. агар сафсатаро кам кунему, ҳолатро ба таври реалӣ баҳо диҳем, Барселона феълан трансфери бузурге ба монанди хариди Мбапперо ҳатто дар хобашам намебинад. аммо инсайдерони бовариноки даста вариантҳоеро пешниҳод доранд ки ин гузаришро имконпазир мекунад. ба ақидаи Жерар Ромеро, Барселона метавонад Килиан Мбапперо танҳо дар ду маврид ба даст орад. якум ин ки агар Килиан ба Барселона ройгон гузарад, дуюм ин ки агар Барселона якчанд бозингарро бо маблағи калон фурӯшад. ҳеҷ яке аз ин сценарияҳо эҳтимолан дар ин тобистон рух нахоҳанд дод. PSG бо тамоми қувва барои он мубориза мебарад ки Мбаппе соли оянда ҳамчун агенти озод наравад. вай ҳатто аз ҳайати пеш аз мавсим ҳамчун ҷазо барои рад кардани имзои шартномаи нав хориҷ карда шуд. аз тарафи дигар, бозингарон аз тарки Барса саркашӣ мекунад, сарфи назар аз он ки даста хоҳиши фурӯши бозингаронро дорад ва кам кардани маошро мехоҳад. ин кори Барсаро дар бозори трансферӣ суст мекунад. Ромеро ба хулосае меояд ки Барса наметавонад ба Мбаппе шартнома пешниҳод кунад, зеро Ла Лига ин футболбозро дар ҳайати Барса ба қайд нахоҳад гирифт. пештар манбаъҳои боэътимод дар Фаронса хабар дода буданд ки Барселона барои муҳокимаи гузариши Мбаппе мулоқот бо намояндагони PSG таъин кардааст. PSG бошад дар навбати худ ба хариди 4 бозингари Барса дар ивази Килиан Мбаппе манфиатдор аст, хабар медиҳад Диарио Спорт. дар он рӯйхат Гави, Усмон Дембеле, Жюл Кунде ва Френки де Йонг дохил шуданд. тибқи маълумоти трансфермарк, арзиши бозории ҳамаи 4 бозингар 285 миллион евроро ташкил
медиҳад. мураббии нави PSG Луис Энрике тарафдори Гави аст ва мехоҳад ки ин ситораи ҷавонро дар нимҳимояи худ бибинад. имрӯз гузариши Гави 90 миллион евроро ташкил медиҳад, аммо Барса шарти ҳатмие дорад ки ӯро бо нархи 1 миллиард евро ҷавоб медиҳад. бовар кардан мушкил аст ки Барса розӣ шавад ки ҳамаи 4 бозингарро бар ивази 1 бозингар диҳад. ин устухони дастаро бениҳоят заиф мекунад ва новобаста аз он ки Мбаппе дар майдон ба чӣ кор қодир аст, даста дар мавқеъҳои калидӣ заиф мешавад. тавре ки Жерар Ромеро аллакай навиштааст, Барса дар ин тобистон Мбапперо ҷалб кардан наметавонад ва ҳамин чиз аз дигар афсонаҳои расонаҳо ба ҳақиқат наздиктар аст. пайгири канали мо бошед то аз кӯчактарин навгунию хабарҳои дастаи Барселона огаҳӣ пайдо кунед.